Herkese merhabalar. Do'stoni aziz, hozir ma dar як ҷои таърихӣ қарор дорем. Аввал ман ба шумо як бор нишон медиҳам, баъд дар бораи таърихаш мегӯям. Дӯстони азиз, қалаи духтар, яъне бо номи қиз Куллесӣ. Дӯстони азиз, таърихи ин қала, албатта қала мегӯянд, қулла мегӯянд. Таърихи ин қулла чунин аст ки як шоҳе духтари хеле зебоӣ дорад. Як бор аз як пешгӯй, дар вақташ пешгӯи фолбин ҳамин хеле ом мешуд, аз як пешгӯй маслиҳат мепурсад дар бораи ояндаи духтараш. Он пешгӯй мегӯяд ки духтарат ба наздикӣ мемирад. Духтарат мемирад. Албатта шоҳ инро шунида хеле ғамгин мешавад ва аз пайи ҷустуҷӯи роҳи наҷоти духтараш мешавад. Ва барои ҳамин ҳам духтарашро аз тамоми одамҳо, аз тамоми гӯям аз дунё, аз ҳамаи одамҳо дур мекунад ва ба хотири дур нигоҳ доштан ба ин қулла меорад. Дар ин қулла ногаҳонӣ вақте ки ба онҳо хизматгорояш ба духтар хӯрокҳо меовард, меваҷот меоварданд, дар байни сабати себ як море медарояд ва мутаассифона духтарро мегазад, духтар дар он ҷо ҳалок мешавад. Ҳамин тавр дӯстони азиз, духтар яъне шоҳ духтарашро наҷот дода натавонист. Духтар дар ин қулла мурд. Аз ҳамин сабаб ин қулларо қуллаи духтар мегӯянд, яъне қиз Куллесӣ. Қуллаи духтар дӯстони азиз дар Ускудар, дар ноҳияи Ускудар ҷойгир аст. Шумо метавонед дӯстони азиз ба Ускудар тавассути ҳам метрои зерзаминӣ, яъне Мармарай мегӯянд, ҳам тавассути киштӣ биёед.